ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Домтиҷе Нӯиман Шаҳром. Айни замон қарор дорем дар Кирпични дӯстони азиз, дар ҷои канечкои маршруткаи 45 ва имрӯз пешкаши шумо як хонаи фурӯширо мекунем, ки ҷойгир аст дар ҳамин минтақа дӯстони азиз, ноҳияи Рӯдакӣ, Кирпични деҳаи Машъал. Аз ҳамин раҳи калон то хоная тақрибан 2 километр аст дӯстони азиз. Хона бо нархи арзон фурӯхта мешавад срочне. Марҳамат, бисёри бад гап намезанем, рафтем. Марҳамат ҳамошобинони гиромӣ, ҳавлии фурӯшӣ 4.5 сотиқ замин мебошад, лекин боз 1.5 сотиқи дигар дар ин ҷо ҳам дорад дӯстони азиз. Ин ҳам замини ҳавлӣ мебошад, просто дар сертификат нест дӯстони азиз. 4.5 сотиқа, ин 1.5 сотиқи дигар дар сертификат нест. Ин ҳам агар шумо дар сертификат хуш кунед, метавонед хуш карда, пас 6 сотиқ замин мешавад замини ҳавлӣ. ва ҳавлӣ дар ин ҷо боз оғулчаам дорад дӯстони азиз. Ин склад мебошад ва ин оғулча. Чоруним сотиқ замин ва 3 дар хона дорад дӯстони азиз. ҳуҷҷатош 100% мебошад. Барқ ва обам ҳамвақта ҳаст дӯстони азиз. Барқ ҳамвақта. Об бошад, дар ин ҷо ҳавзи 5 тоннага аст. Ҳавзи 5 тоннагаи об. ҳавлӣ бо нархи арзон фурӯхта мешавад дӯстони азиз. хонаҳо дарунашон таъмир доранд. Марҳамат, набормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. чӣ қадр ки гуфтем нархаш арзон аст, аз сабабе ки хона срочна фурӯшия ва бо савдо ҳам мешавад. Марҳамат, абзор мекунем дар ин ҷо. ҳоҷатхона, склад, якум ҳуҷраи сихоматӣ, дар таги якум ҳуҷра боз такхона, яъне подвал ҳаст. дар ин ҷо дуюм ва сеюм ҳуҷра долон коридор, ошхона ва дар қафои бино боз ҳамом аст дӯстони азиз. ҳоҷатхона, дар ин ҷо склад, дар қафои склад боз оғулча аст дӯстони азиз. ин ҷо якум ҳуҷраи истихоматӣ меҳмонхона мебошад. 2 та тиреза дорад ва таъмир дорад дӯстони азиз. тамошобинони гиромӣ, фақат дар навор мегад кадестай, дар ҳақиқат мегад намекунад. дар ин ҷо коридор, долон, дуюм ва сеюм ҳуҷраи истихоматӣ. ин ҷо дуюм ҳуҷраи истихоматӣ дӯстони азиз, 5x4 мебошад. меҳмонхонае ки якум ҳуҷра буд, 6x3 аст дӯстони азиз. ин ҷо бошад сеюм ҳуҷраи истихоматӣ, 6x3 мисли якум ҳуҷра. дар ҳавлӣ боз як катам ҳаст дӯстони азиз. чӣ хеле ки гуфтем ҳавлӣ об дорад ва фишоршам баланд аст. ва ин ҷо ошхона дӯстони гиромӣ. хотиррасон мекунем ки дар ошхона печка гузарондагианд. яъне дар вақти зимистонам ҳамчун як ҷои мешиштагӣ метавонем кунем, мисли як чорум ҳуҷра мешавад дӯстони азиз. ва ин ҷо ҳамон.
ҳавлӣ чӣ хеле гуфтем тақхонаам дорад дӯстони азиз. нархи ҳавлӣ бошад 220 000 сомонӣ боз савдо мешавад. срочна фурӯшия дӯстони азиз. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран WhatsApp дорам. барои маълумоти бештар занг зада аз номи канали Дом-TJ пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пешӣ бинед дӯстони азиз. 4.5 сотиқ замин аст, лекин боз дар ин ҷо ҳам замин дорад. метавонед ин замин ҳам дар сертификат хуш кунед. 6 сотиқ замин мешавад дӯстони азиз. хонаҳо таъмир доранд. срочна фурӯшия ва иваз ҳам мешавад бо хона дар ноҳияи Рӯдакӣ. ба рақамҳои соҳиби хона занг зада аз номи канали Дом-TJ муроҷиат кунед ва ба ҳамин авормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охир тамошо кардем. агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед ба рақамҳои барои реклама дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.